салом алейкум тамошобинони азиз, ман қадамшо ранги ҳарвақта дар канали қадамшо исоэм. То ҷое ки шумо медонед дар ин канал видеоҳои ҷолибе мешавад. ман мехостам ирӯз барои шумо як видеои ҷолиберо пешкаш кунам. ҳамагон медонанд саг ҳайвони хонагӣ буда ба инсон чӣ қадар вафодор аст. мо бо саг бозӣ мекунем. саг бошад моро дӯст медорад, бо мо дил мебандад. мо имрӯз дар бораи саг каме қисса мекунем ки то чӣ дараҷа саг вафодор ва меҳрубон аст. дар яке аз шаҳрҳои Европа як ҳодисае рух медиҳад. саги овчаркаи немисӣ. ин саг бо хазайни худ чунин меҳр мебандад ки баъди мурдани ӯ ҳар рӯз ба сари қабраш хабар гирифта мегарда меравад. аз сабабе ки хонааш аз қабристон дур буд, хонаи хазайнаш, ин саг бошад дар назди санги мазори ӯ ба худ як хонае кард, то ки роҳи дароз наравад. назоратчии қабристон гуфт: ман хостам инро ба ҷои дигар гузаронам, вале он рад кард. хост ки дар назди қабри хазайнаш бошад. дар ин чанд сари сол саг ҳам пир шуду ба таври ишора аз назоратчии ин қабристон хост ки ӯро дар назди соҳибаш ҷое диҳад, то ки ҳамеша бо ӯ бошад.